Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостем саволҳое ки дар видеои пеш менавистем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем шумода маълумот расонем ва баъдан Мадина нарх навои билети ҳавопайморо шумода мерасона. Агар хато накунем, тақрибан 6 рӯз шуд видео накардем. Аввалан бахшиш, вале иншалло ҳаракат мекунем ки навигариҳоро ба шумо маълумот расонем ва номерҳоро барои билети ҳавопаймо мемонем ки яки ҷой ба ки ҷои билети ҳавопаймо дар кор мешава. Метавонед дар WhatsApp нависед, нарх навора фаҳмен ва баъдан ба дили пур харидорӣ кунем. Хоб, чӣ хеле ки мебинем Мадинарам бигем ай Тоҷикистон омадагиай. Аввалан мепурсем пеш ай мавзӯъро сар кардан ки дар омадан ягон проблема нашид, билета чанқа харидемша ай худаш ва мавзӯъро сар мекунем. Салому алайкум Мадина. Ассалом. Хуби тенҷӣ? Мешасоз. Билета бигем 29 худмон оформид кардем. 30 омадӣ. Дар аэропорт таможня гузаштан ягон проблема нашид? Не, ма айс рафта будам загранпаспорти российский карти, оформить кардам двойное гражданство, тоҷики паспорт гирифтам. Гражданин фақат Россия буда, рафти Тоҷикистонам оформид карди, регистратсия карда буди охир? Регистратсия карда будам. Баъд чӣ хеле ки худат мегуфти ки омадан да авқот метиҳанд дар самолёт, авиакомпания Урал авқот дод? Сухой паёк буда. Беҳтарин. Хай бигем нафарҳое ки тамошо мекардан аждар доштан, иншалло ҳаракат мекунем видеои зиёдтар кунем бигем. Хоб, мехонем саволҳоро. Як бародар нависта ки салом, ягон канал надорӣ барои мигратсионка гирифтан ай аэропорт? Бигем дар ҳолате ки ай аэропорт таможняра гузаштен баромаден, ягон роҳ нест ай аэропорт мигратсионкаи нав гирифтан. Ҳатто ҳолатҳои шидагие ки бародарҳо омадагианд, бигем работа гуфтагианд, уҷа часни ё ки гости кардагианд, баромадагианд, дига бигем алиш карда тунистагӣ нестанд. Дар ин ҳолат бигем ки фақат дар отделенияи ҷое ки регистратсия кардагианд, ҳамуҷа да муроҷиат мекунем, дубликатша мегирен ё ки бигем граница перескат мекунем. Ва нафарҳое ҳастанд ки мегӯянд ки паспортро мебарем, печат мезананд, мебиёранд мигратсионка, ё ҳамаш фаршӣ меша, дар оянда хитонда проблема мешава. Аишам эҳтиёт кунем. Як бародар дига навистае ки салому алайкум ака, ба регистратсия через госуслуг кунем дар телефон местай ё ки рафта бароварда ҳам мешава? Мо дар асос коғазаш дар кора ки бинам проверка кунанд, итарчам бигем. Хоб, алайкум салом бародарҷон, кадоме ки бигем ҳамаи видеои моро тамошо мекунад. Дар як видео дар масъалае гуфтем ки регистратсияҳо дар оянда через госуслуга мешава, мақсад беҳад хубиҳо дорад. Вале бигем дар ҳолате ки проверка кунанд, дар программа ҳам бошад, программа давлатия, ягон проблема намешава ва метавонем ки мақсад дар МФЦ варақишам бигирем. Хоб, салом ака, бачаи ман дар Россия таваллуд шидагия, шаҳодатнома дорад, лекин падару модараш гражданин нест. Қонуни нав хати метиҳанд гражданство гуфтен. Акаш шаҳрвандӣ кудака айкай равем, муроҷиат кунем, супорем. Алайкум салом бародарҷон, агар кадоме ҳамо видеои моро тамошо кардаги бошад, гуфтагием ки фақат қонуни нав, яъне ҳозир не, қонуни нав агар хато накунем, бигем моҳи октябрда действовать мекунад ба урусӣ, бигем то 23 то октябра, моҳи октябра бигем ки қонуни кӯҳна қати шумо кор карда метавонед, яъне нафарҳое ки дар гражданствоам спордаги бошанд, то моҳи октябра ба қонуни кӯҳна кор мекунанд. Ва иҷода гуфтагием ки нафарҳое ки агар дар қонуни нав биёянд, дар қонун мехеле ки дар лодка ё ки дар самолёт таваллуд кунад, падару модар гражданини Россия набошад, метавонанд ки кудака дар шаҳрвандии Россия супоранд, ё ки падару модар бигем ки вид на жительство дошта бошад, дар қонуни нав ай моҳи октябр ба кор мебарояд. Бигем дар ин қонун метавонанд ки дар гражданство супоранд, агар падару модар гражданство не вид на жительство ҳам дошта бошад. Вале то қонуни нав дар кор надарояд, бигем ҳозирам ки таваллуд кунем, падару модар шаҳрвандии Россия надошта бошад, намешавад. Хоб, салому алайкум бародар, ман
1 июн ВНЖ супоридани ҳастам дар основанияи отцовского. Метавонам супорам? Алейкум салом бародарҷон. Бале, бе ташвиш. Салом ака, ман пеш аз қонуни нав дар основанияи ЗАГС 3 сола гирифтам. Ман метавонам вид на жительство супорам, баъдан паспорт бигирам ё ки не? Алейкум салом бародарҷон. ҳолиам бигем ки аввалан қонуни кӯҳна кор кардем. То моҳи октябра қонуни кӯҳна 3 соларо гирифта бошем, меистем ба основанияи 3 сола РВП яъне вид на жительстворо мегирем ва то вақта бигем қонуни нав ба кор ки дурояд, дигар ба основанияи ЗАГС шумо дар гражданство супурдан наметонем. хоб, салому алейкум Абдулло. Патентро чанд бор переоформид кардан мумкин аст? Пешакӣ раҳмат. Алейкум салом бародарҷон. трудовой договор дошта бошем, бе ташвиш чанд боре ки продлит кунем метонем. хоб, саломи худо, ҳами қонунҳоро айхитон чӣ ба мебароре? Ман 28 декабр РВП ма гирифтам. январ писардор шидам, 24 май гражданство падават кардам. ҳамаҳамун қонунҳои кӯҳна. ҳол ягон қонуни шумо гуфтагӣ набаромадааст. чӣ ба шумо тоҷики хитона коршона қин мекунем? Алейкум салом бародарҷон. мо бигем мекувем навигариҳоро ва баъдан маълумот мерасонем. як бор дар интернет нависем ки нови закон о гражданство хитона мебинем. мақсад як видеои моро дида шуморо бигем сразу хулоса набарорем. қонун ба имзо расидагия дар ӯ видеомонам гуфтем ки баъди 180 рӯз ба кор мебарояд. хоб, салому алейкум ака. ВНЖ доштум, носители русского языка гирифтам. ждат кунам 1 сол пас дар гражданство падават кунам мешава? Алейкум салом бародарҷон. яъне и бародар вид на жительство дора, мехоҳад ки ба основанияи носители русского языка дар гражданство падават куна, лекин баъди 1 сол, яъне чӣ хеле ки мебинем бигем вазъият уқа хубтар нестай ва дар ин ҳолат бигем қонуни нав ки ба кор даромад, хеле ки гуфтем дар қонуни нав ба основанияи носители русского языка, ба основанияи вид на жительство носители русского языка гирифта наметонем, ё ки бигем ки ба основанияи носители русского языка дар гражданство супорида наметонем, намешавад. хоб, ака раҳмат барои видеои хубот. меган а 1 июн граница маҳкам мешава. ростай? Не бародарҷон, дуруға. граница маҳкам намешава. ягон гап хабари нав нест. бе ташвиш. хоб, салом бародар, ман вид на жительство дорам. основанӣ шуда метавонад ки модарам ба гражданӣ супорад? Алейкум салом. ҳам ба қонуни кӯҳнам, ҳам ба қонуни навам намешавад. бигем шумо танҳо метавонед ки агар модаратон дар тоҷикистон бошад, приглашение роиш кунед ва биёянд, документ накунанд, мақсад як регистратсия қади қонунӣ бигарданд. салом ака, ман дар Россия, мо дар Москва хона дорем, лекин хона дар номи хусурам паспорти русӣ дорам. ман метавонам ба номи хусурам кӯдакома паспорт супорам? фамилияшон як хел. ҷавоб медодем. раҳмат пешакӣ. алейкум салом бародарҷон. не намешавад. бигем оилатон, яъне духтари хисртон шаҳрвандии Россияро мегирад, баъдан фарзандатон дар шаҳрвандии Россия супоридан метавонад. салому алейкум ака. регистратсияи ман 7 моҳ шуд гузаштанша. мешавад границаро нарафта регистратсия кунам? Алейкум салом бародарҷон. қонунӣ намешавад. бигем шумо бояд граница перескат кунем ва баъдан регистратсияи нав кунем. ва як бародари дига бигем навистай ки ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. сози хубӣ додар дошта бошӣ, основани шида метавонад барои шаҳрвандии Россия супоридан? Алейкум салом. ба қонуни Россия бигем ака, додар, апа, хоҳар, близкий родственник ҳисоб намешава ва ба основания додар, хоҳар бигем апа, ака шаҳрвандии Россияда супорида наметонем. хоб, аз пушти бачам вид на жительство гирифтам. бачам ҳоло несовершеннолетний. метавонам ба паспорт супорам? бачам основанӣ шуда метавонад? бигем дар моҳи октябр қонуни нав ки ба кор даромад, бале мешавад, вале то моҳи октябра сабр кунем. бигем барои ки то вақтора қонуни кӯҳна қати кор мекуна. хоб, баъдан метавонед супорем. ҳамин қадар саволҳо. хоб, Мадина бигем нархи навои билета мерасонад. нархҳои билети моҳи июн ва июл. Москва душанбе аз 17500 рубл то 15500 рубл. душанбе Москва аз 21000 рубл то 23000 рубл. моҳи июл Москва душанбе аз 16000 рубл то 16500 рубл. душанбе Москва аз 24000 рубл то 25000 рубл. моҳи июнь Москва Кулоб аз 11000 рубл то 12000 рубл. Кулоб Москва аз 19000 рубл то
20500 рубл. моҳи июл Москва кӯлоб аз 18500 рубл то 19000 рубл. кӯлоб Москва аз 24000 рубл то 31000 рубл. моҳи июнь Москва хуҷанд аз 13500 рубл то 16000 рубл. хуҷанд Москва аз 17500 рубл то 18500 рубл. моҳи июл Москва хуҷанд аз 17500 рубл то 17000 рубл. хуҷанд Москва аз 19500 рубл то 20000 рубл. моҳи июнь Москва бухтар аз 11500 рубл то 17500 рубл. бухтар Москва аз 19000 рубл то 30500 рубл. моҳи июл Москва бухтар аз 15500 рубл то 16000 рубл. бухтар Москва аз 30000 рубл то 31000 рубл. хуб чӣ хеле ки мебинем бигем ҳамаи билетҳо хато накунем кӯлоб то 5000 6000 мегирифтам душанберам 8000 9000 10000 даки чӣ хеле ки мебинем кӯлоб ай 11000 сар мешавад. шояд қимат шиданашам мумкин аст агар рейсҳои нав монанд арзон шиданашам мумкин аст. дар пеш видео мегуфтем ки мақсад кадоме ки гирифт бурд кард ба ҳамон нархи арзон меравад ва кадоме ки нав мегирад қиматтар меғалтад. ҳамин қадар маълумот боқӣ паноҳи аллоҳ худтон эҳтиёт кунем. миннатдор майҳамад бошен. ди чӣ меги барои нафарҳое ки тамошо карданд? дар паноҳи аллоҳ бошем.